Салом алейкум, Шон МС, бародари азиз, бисёр хуб гуфтӣ, беҳтарин гуфтӣ, аҳсан. Неки ман ё хоҳар ё апай надорам, ки очам телефон хараша. Гаптам беҳтарин гуфтӣ, бародар. Бародари азиз, намоз мехондӣ, худо тарсӣ, дар ипод мегӯӣ, ки мара Худо додай, ба Худо дода ситам накун, ки мара Худо додай. Неки додай, барои чи шукрона намекунӣ? Шукрона ку. Ай қафои ту ман ягон вақт шитаи хел ягон гапи бад намегӯм, гапи бадам нагуфтам. Ту як бор дар бораи ислом бугӯ, як бор аму рақосаи лича, ки клип кардӣ ё ки ягон барномае, намедонам, ҷавононро ҷалб кардӣ ба худат. Агар дар ҷои ҳамун ягон барои ислом мешуд, ман бисёр, яман не, бисёр мардум хурсанд мешуд. Бисёр ози 1000 мухлис дорӣ, 5000 мухлис медоштӣ, 10 000 мухлис медоштӣ, барое ки бо худ одами исломӣ будай. Бародари азиз, ҳар гапе ки мо гуфтем, на танҳо дар ту дахл дорад, дар ҳама дахл дорад, дар тамоми одаме, ки дар ҳамин кори ҷазир қатъиян дар ҳамоам дахл дорад. Ман бо мегӯм, дар кор шава, дар ӯам мегӯм, дар ҳама мегӯм, кадоми дар ҳамхели чизи ҷазира дахл дорад. Дар амони Худо бошӣ, бародар. Бо фаҳмидем, ки додарта гусел кардӣ, ҳамдардимона қабул кун. Дар амони Худо бошӣ.